Имрӯз шумода дар бораи мактабам дар Америка гап мезанам. Так как дарсом соати 8:15 сар мешавад, соати 7 аз хоб мехезам, то соати 7:40 тайёр мешавам. К счастью, у меня есть своя машина, поэтому автобуса я ждать не буду. Ай хонаи мо то мактаба примерно где-то 10-15 минута раҳай. Мерасам, мошинма парковка мекунам, соати ровно 8 уже мактаб даюм. 15 минути дига ба дарс сар шидана тайёрӣ мебинам. Ирӯз мо дар якум соат дар бораи наркотики дарс гузаштанд. Что такие наркотики и какие у них бывают последствия. Дуюм соат мо дар история буд. Сеюм соати мо алгебрай. Кстати, алгебрае, ки мо дар даиҷа мегзаранд, алгебраи синфи ҳафти хумонай. Барои ҳамин осонакай, тез тез мисолҳоро ҳал кардем. Баъд муаллим мо дар ине хеле мультик монд, мультик дидем. Чорум соат мо дар английский языкай, панҷум соат уже ланчай, яъне обедай. Иҷада бесплатный обед метиҳад. Обычно мо ай хона ягон чӣ меорем, либо мерем берун хӯрданӣ, барое ки иҷада гӯшти ҳалол нестай. Ягон чизам бихӯрем агар, бегӯшт мехӯрем. Ирӯз ман дугонама гирифтум, рафтем берун, да обед кардем. Панҷум соатам мо английский язык дорем, шашум соат мо физика дорем, ина хеле блукет бозӣ кардем. Ҳафтум соатда уже ҷавоб шудум. Обычно ҳафтум соатда мехондум, дуюм семестр да як соат ма гирифтам, барои ҳамин 6 соат мехонам. Уже соати 3-да меравам хонада, мерасам.